ки банка маҳкам накунем. Асабом уже вайрон шуд, да, беҳад асабом вайрон шуд. Ман вроде хеле фаҳмонда кардестам ки ё ҳайф шудестам мо мера гирем маҳкам кунем. Мо ҳами ҳар сол акма согаб айву соло қабулогирӣ намекардам. мо да иҷрам мо да ҳамун тоҷикистон ҳам ки будем ай ҳамаи чизо мон мехазам хе банкҳоро маҳкам мекардем. ҳами анҷомхона мегӯям ку анҷомхона доштем ҳам хе банкҳо ҳам хе задагӣ буд да ҳама ҷо. Мо ҳами авлодан ҳами хе маҳкам мекунем, ҳами банка маҳкам мекунем, барои ки ҳами меҳмондори охи меҳмон мебиёд да пеши меҳмон мебурори мехӯра. Я меҳмон мебиёд сартори кай мебурори метиш мехӯра савоб мегирӣ. мисоли кам чем айе ки ҳам хе рехта пусида рафтестан чем айни хеле дуромада пат када беҳуда лақ кардана хеста кадан дар кор. уже ман асабон вайрон шудам. контужниёку беҳад бисёри баданда охями акнахо ки ҳами қарашмо секаз бихреву эшморо барои фурӯшӣ кадестеву ёра мефурӯшеву девонаи чера меодам ҳолбе ана ки мегзарем ба қисми ёра шуштан ёра не шланга да иҷа мекушомо ҳам хе полнисти иҷоқати ҳамаро ҳам хе овшапак када шлангати ҳамаро шушта мегирем. аяла у чира нигоҳ мекунем. неҷа дига анамана намекунему. ҳами ҳанаро апай шоистара истифода мебарем. ҳами лайфхакои апай шоиста қати я минута коромона буд мекунем. ай ҳамаи нами роҳи осону ҳами тез будкунак овшапак я барбарам хе овшапак мекунем. ай ҳам охир бахмона овшапак ки ба мене медроем. аҳа и пасдора шутум да боло иҷа ба пуру мондум ки вайшамон қоқшавана аку ҳозин яй ҳавлина кая шланга қати овшапидая шах мерон ба ҳами ҳавле тамом кам ҳоли вай мон ҷӯшидеист ана ки ҷурм дар ҷунту зири хафои болошам мегирем. ма акина нав бо гушна шудам. у качкакое ки дина ҷӯшонда будем шонку я хеле дароған тафшонда дому ба ача модам ужум кардам ма сер будам ихалам ба маза мешавам ужушондаге ма калим таф додам да руванам ҳол местем жудат мекунем чимона патки ваймонаст саҳар насиб боша ба мехезем мерем бозорча камтар шушка оча меган ту бозорча гуфтаси одама меган ки ам чизи кадагишон фрухтани мераван чи ахборода ҳолиам аму дабораи духтараке ки вай кадайку куштианша нарим дабораи ҳавай гапзистан хонаводаш ҳолиам хе допрос кардистан хонаводаша масъалаи ам духтаракай шаву рӯз да телевизору ҳамарам хе аниқ кофтков кардистан ам хе пирсбурка амакиша маҳкам кардагиян мия мардаке ки далимча бурдаи даруни вай парфтаи кӯдака гуфтае ки амакиш мада пул дод гуфт ки ҳами пасудоя очам ҷобаҷо дора ама инаи пакет дода барои маразинка гирифта инаиро ҳозир пур мекунам ба пакетҳо болгариёи сирхи савза ёрам ҳами захираҳои зимистона инихи ҳавоашона буроварда и пакетҳоро маҳкам мекардид маразинка лемоншона анаки ҷӯшиданаш сахт шида таш уже да часпидан даромад ироз мегирем даи холӣ мекунем сразу иқайдига даи мечӯ банкҳоро пур мекунем анаи камака ки дига мондай наздик омадай бад мегирем ва иш мекунем мехкамиш мекунем чӯ дастгирак наварди сохтасе ки хози ида мегирем кози акида холиш кардем оз иқайдига ида меҷӯша очам намозша хондестам чай пите кунам вай
Раку кумур духтем. Я борга мерем хабарш мегирем, ам алои паста майда медюша. Мохмохо мекинем, бад сарда мехезем, я бурга алоу мекинем, я сард дига жуш мемонем, маҳкамшон мекинем ки вай оли хела бояд буҷуша. Уже деш дебу пага меҳмон дорем, баъд тайёрӣ бинем. Ой, дараки дараки пайдилои мо нестай. Вай паста мондемш ба саҳар мехезем, дальш мекинем шаки дар меди агар бестем, агарам ки то сара хона равем. Аз саҳар мо бояд тайёрӣ бинем барои меҳмон. бовар кунед омадагӣ ман ягон ходи нормал мирам накардам. Нем бефара мешам, шаво дигар намефонам ягон чи. Маҷбур марда як камтар имкола хидмавай кунем ки пага берун мебурам бо вообще бефарагӣ ман дигар кор намерам.